сабаби ин қадар муваффақ ва машҳур гаштани силсила филми қавл дар якчанд сония бояд ба қарор риоед. аз як су бомба метаркад ва бояд биҷаҳед. баъзан ҳамагӣ 3 сония вақт доред. гумон мекардам ки воқеан мурдам. ман нишон додам ки зан ба чӣ корҳо метавонад ноилу муваффақ шавад. коре ки мо кардем навоварӣ дар ин соҳа аст. мо як қисса як дунёи наверо меофарем ва онро ба бинанда ҳавола мекунем. агар ба бинанда писанд ояд пас муваффақем. вақте агар шумо мушт мебароред ва каси дигар сӯи шумо мушт дароз кунад, дар якчанд сония бояд ба қарор риоед. яъне ҷанҷоли шумо, занозании шумо бояд ҳақиқӣ бошад. гӯё ки шумо дар даруни филм зиндагӣ мекунед. ин як ҷузъиёти нозук дорад. ман як саҳнаи лой доштам. ба ботлоқ даромада будам. аз ҳар тарафам, аз чашму гӯшу биниям лой мебаромад. аз либосҳои ҳарбиямон бӯи лоиқа қариб 1 ҳафта ё 10 рӯз нарафт. он саҳна барои мо хеле душвор буд. ором шав, тамом. мо он ҷо пурра ғарқи лой шуда будем. гумон мекардам ки воқеан мурдам. баъд қариб 3 рӯз ба хона омадаам. бисёр кор кардем, бисёр хаста шудем. ба фикрам ҳамамон корамонро дӯст дошта кардем. бо боварӣ кор кардем. мин ба ту ба ман ва ман ба ту амонат. шояд таъриф мекунам, вале мо ҳамчун гурӯҳ хеле хуб кор кардем ва натиҷаи заҳмати мо хело ҳам хуб буд. қаблан ҳам бале, қаҳрамонҳои дорои хислатҳои қавиро низ бозидаам. аммо дар ин ҷо нақши духтареро офаридам ки иродаи қавӣ дорад ва бо роҳе меравад ки ӯ худ дуруст мешуморад. хонум додситон, шумо чӣ кор мекунед? шахси пушаймоншударо зинда доштан мехоҳам. ман нишон додам ки зан ба чӣ корҳо метавонад ноилу муваффақ шавад. аз як су бомба метаркад ва бояд биҷаҳед. дар ёд дорам ки дар шакли параллелӣ боре ба замин ҷаҳида будам. онро дар як бор сабт карда будем. вақте бомба метаркад, гӯё ки он воқеан метаркад. гӯё ба сарамон фалокате омада бошад. ин ҳама таркишҳо кӯмак мекард ки мо воқеӣ нақш бозем. муваффақият хоҳонам. ташаккур қумандон. рости гап барои ман мисли мактабе буд. ҳам тамринҳои арбӣ, ҳам машқҳои силоҳое ки бо дублёрҳо ва хореографҳо иҷро кардем. ин ҳама барои ман як санҷиши нав ва зебое буд. худо мададгоратон. ташаккур. бо роҳат, бо ифтихор кор кардем. албатта хеле хастакунанда буд. бори нахуст дар чунин силсила филми тӯлонӣ нақш бозидам ва тамомшавии он албатта ҳамаи моро ғамгин мекунад. он гуна эҳсос мекунам ки гӯё аз аввал дар ин силсила филм бошам. мелиса ба ман сахт писанд омада буд. ӯ духтарест ки хеле озод аст ва тамоми хислату рафторҳояш, саргузаштҳои ӯ бо кишанлӣ, он ишқи ғайриимкон. албатта ин ҳамаро пасмон мешавам. аз ҳаётам гум шав муҷоҳид. аз ҳаётам гум шав. аз ҳаёти ман даф шав. ба ман нарасро, намехоҳам дидан, намехоҳам. қумандон Явузро дида дар ҳақиқат ман айёми сарбозии худамро ба ёд меорам. ман дар гунайдола хизмати ҳарбиро адо кардаам. мо ошиқони ин ватан, ҳамаи одамон дар дунё сахт хоҳиши зистан доранд. яъне шояд ӯ фарзанди касе бошад, шояд падар ё модари шахсе бошад. барои аз ҷои афтодааш хистан ӯ бешубҳа нерӯе дорад. мехоҳад зинда монад. Явуз бошад, танҳо барои ишқи ватан зиндагӣ мекунад. аз ҷои афтодааш хеста чунин мегӯяд: хез Явуз, вазифаи мушкиле доштем. акнун вазифаи боз ҳам мушкилтари пеш омад. пас аз 10 сол баргашта ба кори кардаамон назар кунем. ба фикрам ҳам мо ва ҳам бинандагон аз ин филм лаззат мебарем. шояд